ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Нашри ҷамъбастии барномаи Тилотии Навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Суҳробшоҳ Давлатзода. имрӯз миёни асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва президенти Федератсияи Русия муҳтарам Владимир Путин суҳбати телефонӣ сурат гирифт. Земни суҳбат масъалаҳои мубрами шарикии стратегии Тоҷикистон ва Русия аз ҷумла ҷанбаҳои тиҷоративу иқтисодӣ, фарҳангиву гуманитарӣ, низомиву техникӣ ва дигар ҷанбаҳои муносибатҳои дуҷониба баррасӣ шуданд. Сарони ду давлат инчунин масъалаҳои рӯзномаи минтақавӣ ва байналмилалиро баррасӣ карданд. Дар ин замина масоили нишастҳои сатҳи олии дар пеш истодаи Созмони аҳдномаи амнияти дастаҷамъӣ ва Созмони ҳамкории Шанхай дар пойтахти Тоҷикистон шаҳри Душанбе баррасӣ гардиданд. Президентҳо оид ба вазъи ҷории низомиву сиёсии Афғонистон муфассал мубодилаи афкор намуда, ба вазъ дар сарҳади Тоҷикистону Афғонистон таваҷҷӯҳи махсус зоҳир карданд. ҷонибҳо ҷиҳати ҳамоҳангсозии минбаъдаи талошҳо дар масоили вобаста ба Афғонистон ва идомаи робитаҳо дар сатҳҳои гуногун ба мувофиқа расиданд. Тоҷикистон имсол раёсати Созмони ҳамкории Шанхайро ба ӯҳда дорад. феълан охирин омодагиҳо ҷиҳати дар сатҳи баланд доир кардани саммити сарони кишварҳои Созмони ҳамкории Шанхай дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе ҷараён дорад. дар воқеъ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон яке аз бунёдгузорони Созмони ҳамкории Шанхай ба ҳисоб рафта, аз рӯзҳои аввали таъсис то ба имрӯз дар ташаккул ва рушди созмони мазкур бо ташаббусҳои мушаххас ва пешниҳодҳои созандаи худ ҷойгоҳ ва мақоми хоса доранд. шарҳи хабарнигорони мо омодагии шаҳри Душанбе ба ин чорабинии сатҳи минтақавиро дар бар гирифтааст. сар аз фурудгоҳ то кохи наврӯзу бӯстонсарои ҳукуматӣ ва кӯчаву гулгаштҳои шаҳр ҳамин гуна гулпӯш аст. иштирокчиёни ҷаласаи шӯрои амнияти дастҷамъии Созмони аҳдномаи амнияти дастҷамъӣ ва ҷаласаи шӯрои сарони давлатҳои узви Созмони ҳамкории Шанхайро Душанбе бо ҳамин шакл бо гулу гулдастаи оро ёфта истиқбол хоҳад гирифт. дар қатори ҳамагии ороишоту шиёрҳое ки ба муносибати баргузории тадбирҳои муҳими сиёсӣ дар кӯчаву хиёбонҳои пойтахт овезонанд, ҷузъи муҳимашро гулбороншавии Душанбе ташкил медиҳад. аз он ки мизбонии ин ду тадбири муҳимро кишвари мо соли ҷорӣ ба ӯҳда дорад, тайёриҳо дар сатҳи олӣ роҳандозӣ шудааст. махсусан қалби Тоҷикистон шаҳри Душанбе тайёриҳои охиринашро сомон додаасту аллакай омодаи қабули меҳмоност. бо дастури шаҳрдории пойтахти мамлакат барои гузарондани чорабиниҳои мазкур омодагии хоса дидааст ва имсол Душанбе ба меҳмонон аз тамоми лиҳоз пойтахти фарҳангӣ будани худро нишон хоҳад дод. аз он ки дар рӯзҳои баргузории ҷаласаҳо Тоҷикистон зери таваҷҷӯҳи расонаҳои хабарии ҷаҳонӣ қарор мегирад, барои фаъолияти намояндагони воситаҳои ахбори оммад толори матбуотӣ омодаи кор аст. дар китобхонаи миллӣ бо назардошти тамоми шароити зарурӣ ва имконият барои сабт, бандубаст, таҳлилу баррасии мавод маркази махсус барои хабарнигорони дохилу хориҷ ташкил карда шудааст, ки барои таъмини оҷилияти пахши навору инъикоси рӯйдод ба тамоми имкониятҳо дастрасӣ дорад. аз ҷумла дастгоҳҳои пуриқтидори танзиму бандубаст, хати баландсурати интернет ва алоқаи телефонӣ дар маркази матбуотӣ дастрас буда, дар рӯзҳои баргузории чорабиниҳо рӯзноманигорон метавонанд бе мамнуъият аз онҳо истифода баранд. ҷумҳурии Тоҷикистон ба сифати яке аз таъсискунандагони Созмони ҳамкории Шанхай бисёр тайёрии хуб дидааст. ҳама васоите ки аз ҷумла васоити ахбори умуман ки ба ин кор дахл мекунанд барои гузарондани ин чорабинӣ ҳама чизҳо омода ҳастанд, сафарбар карда шуданд ва барои ин ман боварӣ дорам ки ин чорабиниҳо ба дараҷаи бисёр баланд гузаронда мешаванд. ҷумҳурии Тоҷикистон дар барпо кардани чорабиниҳои минтақавию байналмилалӣ таҷрибаи калон дорад. ҳанӯз аз солҳои аввали соҳибистиқлолӣ ин гуна чорабиниҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронда мешуданд ва барпо шудани имсол ҳам 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба ин рост омадани 20-солагии Созмони ҳамкории Шанхай гувоҳи он аст ки Тоҷикистон аз тарафи давлатҳои дунё ба сифати як кишвари амн, осоишта ё як кишвари сулҳу салоҳ дошта ва ба як кишвари дорои ваҳдати миллӣ
дар ҷаҳон нуфуз дорад. маркази матбуотӣ аллакай фаъол буда аз он намояндагони воситаҳои ахбори оммаи хориҷие ки ба Тоҷикистон омаданд истифода бурда истоданд. Беш аз 300 компютер дар маркази матбуотӣ насб гардида, ҳамчунин мутахассисони техникӣ барои расонидани кӯмак омодаанд. Бо чунин имконияти мусоиду шароити замонавии кори Тоҷикистон омода аст дар сатҳи олӣ тадбирҳои муҳими сиёсӣ дар пешистодаро гузаронида, майдони мувофиқу муносиби муколамаро барои иштирокчиёни ҷаласаҳои зикр гардида фароҳам созад. дар пажӯҳишгоҳи илми тадқиқотии фарҳанг ва иттилооти Тоҷикистон роҷеъ ба рушди соҳаи сайёҳӣ, дастовардҳои бахши деҳот ва ҳунарҳои мардумӣ ҳамоиш доир шуд. дар ин тадбир иттилоъ дода шуд, ки роҳандозии сесолаи солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ тавонист, ки дар мамлакат масъалаҳои иҷтимоии аҳолиро дар минтақаҳои дурдаст ҳаллу фасл намуда, дар ин баробар ҷойҳои навикорӣ таъсис дода шавад. зимнан ҳунарҳои солиёни зиёд ба фаромӯшӣ рафта аз нав эҳё гардида, дар ин баробар муаррифии онҳо дар дигар давлатҳо роҳандозӣ гардид. аз ҷумла қабул гардидани чакан ба рӯйхати мероси ғайримоддии башарият дар идомаи ин солҳо башорат аз он буд, ки ҳунару офаридаҳои миллати тоҷик арзиши башарӣ доранд, гуфта шуд дар ин чорабинӣ. зимни суханронии худ нотиқон ба таърихи ҳунарҳои мардумӣ мароқ зоҳир карда иброз доштанд, ки бозёфтҳои чанд соли охир аз гӯшаҳои гуногуни мамлакат башорат аз он медиҳад, ки миллати тоҷик аз азал ҳунарманду ҳунарофар буд. аз ин рӯ иштирокчиён иқдоми эълони солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумиро аз ҷониби ҳукумати мамлакат айни муддао арзёбӣ карда, ин иқдомро омили муҳими ҳифзи мероси фарҳангӣ маънидод намуданд. дигар иштирокчиён низ роҷеъ ба аҳамияти арзишҳои миллӣ, таърихи ҳунарҳои мардумӣ ва имкониятҳои беҳтаргаштаи деҳоти мамлакат изҳори назар намуданд. мавзӯи дигар: тантанаҳои идона ба муносибати ҷашни фархундаи 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар саросари мамлакат идома дорад. сокинони кишвар бо рӯҳияи баланди идона то ҳол дар маҳалли зисти худ корҳои ободониро вусъат медиҳанд. аз ҷумла дар ҷамоати деҳоти тугараки ноҳияи Восе тасмим гирифта буданд, ки 10 километр роҳҳои маҳаллиро ба муносибати ин ҷашн асфалтпӯш кунанд. ин амали хайр ба интиҳои худ наздик мешавад, иттилоъ медиҳанд ҳамкорони мо. дар ноҳияи Восе мунфарш намудани роҳҳои маҳаллӣ байни маҳаллаҳои деҳоти тугарак оғоз гардид. рафти корҳои сохтмонӣ дар ин иншоот бо сурат идома доранд. сохтмони мазкур бо пешниҳоди мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия ва дастгирии соҳибкорони маҳаллӣ роҳандозӣ гардидааст. паҳнои канори роҳ масоҳати 10 метрро ташкил дода, дарозии он то 10 километр рафта мерасад. дар оянда боварӣ дорем, ки аз ҳисоби соҳибкорон ҳамин деҳа боз боқимонда роҳҳои деҳаро асфалтпӯш намуда ва бо корҳои обгузар таъмин намояд. деҳаи тугарак маркази маъмурии ҷамоати деҳот буда, роҳҳои маҳаллӣ байни маҳаллаҳо пасту баланд, ноҳамвору баландгор буданд. барои муҳайё намудани шароити хуби зиндагии деҳотиён роҳҳо навсозиро талаб мекарданд. мусо зарифзода, сармеъмори лоиҳа, гуфт, ки дар заминаи дастур ва супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бахшида ба 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон соҳибкорони деҳаи тугарак иқдом гирифтанд, ки бо ин ташаббуси наҷиб саҳми арзандаи худро дар ободии ин гӯшаи Тоҷикистони маҳбубамон гузоранд. корҳои сохтмонии роҳ табқи меъёрҳои пешниҳодгардидаи сохтмонӣ бо ҷалби мутахассисон ва техникаҳои роҳсозӣ сурат гирифт. ҳамзамон бо пешниҳоди ҷамоати деҳоти тугарак ба дастгирии соҳибкорон дар шафати роҳ ҷӯйборҳои обпартоз сохта шуда, ба маҳаллаҳои деҳот хати оби нӯшокӣ кашида шуда, мушкилоти чандинсолаи сокинонро ҳал намуданд. гузориши Хоҷа Назриев, Худойназар Зуҳуров аз ноҳияи Восе барои барномаи иттилоотии Навид. тарҳрезӣ ва амалисозии нақшачорабиниҳо дар иртибот ба истиқболи шоистаи ҷашни 30-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва татбиқи мақсадноки онҳо имкон фароҳам овард, ки бештари мушкилоти иҷтимоии мардум рафъ гардад. дар шаҳри Исфараи вилояти Суғд мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва сокинону соҳибкорон ин шабу рӯзҳо мунфаршкунии роҳҳои мошингарди ҳудуди шаҳрро вусъат мебахшанд. гузориш дар ин хусус.
мувофиқ ба дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти мамлакат Эмомалӣ Раҳмон вобаста ба таъмири хушсифати роҳҳо ва ба истиқболи 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Исфара корҳои ободкориву созандагӣ вусъати тоза мегирад. дар мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳри Исфара бо қаноатмандӣ хоса изҳор доштанд ки дар ин кори хайр сохторҳои марбутаи давлатиро соҳибкорони саховатпешии маҳаллӣ дастгирӣ мекунанд. ҷоиз ба зикр аст ки мунфаршкунии роҳи кӯчаи Сайфи Исфарангӣ ки солҳои тӯлонӣ рӯи таъмирро надида буд, бо иқдоми соҳибкор Рӯҳмониддин Мукаррамов ва бо дастгирии сокинон рӯи кор омада, ҳамагон аз ин кори хайр ва ин иқдомоти созандаро гарм истиқбол намуданд. امروزها در پرتو سیاست خردمندانه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در همه جای کشور عزیز ما کارهای آبادانی و سازندگی پیشرفت ایستاده است. اینچنین در کوچه ما نیز بخشیده به 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان تحت شعار وطن دوستی از آبادی محل سر می شود، یک چند کارهای آبادانی پیشرفت ایستاده است. همه مردم کوچه ما برای آباد و زیبا گرداندن کوچه بسیار زحمت کشیده، خانه های خود را زیبا گردانده ایستادند. از جمله با دستگیری یکی از انسان سخاوت پیشه کوچه سیفی اسفرنگی مکرموف رحمانیدین، راه های کوچه ما اسفالت پوش کرده شد. اکنون خوانندگان مکتب میانه تحصیلات عمومی رقمی 67 با یک روحیه بالیده شکرگزاری از وطن آباد و زیبا از این کوچه های زیبای و اسفالت پوش به سوی مکتب خود شادان و با دل پر می روند. اقدام گرفته ایستادیم که با آینده برای آبادانی محله کوشش و غیرت صرف میکنیم. برای آبادانی جمهوری تاجیکستان البته حصه مناسبت خود را میگذاریم. идораи роҳсозии шаҳри Исфара бо сафарбарнамоии техникаву таҷҳизот ва кормандон баҳри сифатан иҷро намудани корҳо мусоидат намуданд. имрӯзҳо намояндагони ҳар як соҳа, идораву корхона, шаҳру вилоят аз пешрафту рушду нумӯи хеш дар 13 солаи даврони соҳибистиқлолии ватан натиҷагирӣ доранд. шаҳри Хоруғ аз зумраи он минтақаҳои рушдёфтаи мамлакат мебошад ки имрӯзҳо бо пешрафти худ хуррамшаҳри ватан ном гирифтааст. дар ин шаҳр дар баробари соҳаҳои мухталифи ҷомеа соҳаи варзиш низ пешқадам ва дорои музаффариятҳои зиёд буда ҳамеша зери таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дорад ва ҳамин аст ки дар ин шаҳр 45 иншооти варзишӣ бунёду мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шудааст. дар давоми 30 соли истиқлолият корҳои азими созандагиву бунёдкорӣ дар маркази вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон шаҳри Хоруғ рӯи кор омада, шаҳри Хоруғ аз бомбасти коммуникатсионӣ ва ҷуғрофӣ раҳоӣ ёфта дорои истиқлолияти пурраи энергетикӣ ва амнияти озуқаворӣ мебошад. Бояд қайд намуд ки корҳои созандагӣ ва ободонӣ дар Хоруғ аслан баъди солҳои 2000 вусъати комил гирифта, имрӯзҳо симои маркази вилоят ба куллӣ тағйир ёфтааст. маҳз файзи истиқлолият ва самараи истиқлолияту ваҳдати комили миллӣ буд ки Тоҷикистон ба марҳилаи рушди устувор ворид гардид ва таҳлилҳо нишон медиҳанд ки маҳз дар солҳои соҳибистиқлолӣ дар маркази маъмурии вилоят зиёда аз 200 иншооти самти иқтисодиву иҷтимоӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуданд ва маҳз бо ҳамин восита имрӯз симои меъмории шаҳри Хоруғ куллан дигаргун гардида истодааст. дар баробари бунёди иншооти муҳими хоҷагии халқ дар давоми 30 соли даврони соҳибистиқлолии ватан дар Хоруғ даҳо иншооти варзишиву обутоби бадан сохта мавриди баҳрабардории сокинон қарор дода шуданд. ин замон дар шаҳри Хоруғ дар маҷмӯъ 45 иншооти варзишӣ, солимгардонӣ аз ҷумла 13 адад толорҳои варзишӣ, як маҷмаъаи варзишӣ бо 1500 ҷойи нишаст, як варзишгоҳ бо 5000 ҷойи нишаст ва 32 майдончаи варзишӣ вуҷуд доранд. бояд гуфт ки бо дастгирии президенти Федератсияи футболи ҷумҳурии Тоҷикистон Рустами Эмомалӣ ва маблағгузории шарикони рушд танҳо дар соли 2020 дар шаҳри Хоруғ 9 адад майдончаи варзишӣ сохта ба истифода дода шудааст. айни замон бошад ба ифтихори анҷумани ҷашни бузурги миллат 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон 4 адад майдончаҳои варзишӣ бо маблағгузориҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва 1 толори варзишӣ бо маблағгузории ширкати мобилии Тисел чун тӯҳфаи идона пеш
пешкаши насли ояндасози шаҳри хоруғ мегардад. боз чандин иншоотҳои варзишӣ аз ҷумла майдончаи варзишӣ дар маҳаллаи табобатхона, майдончаи варзишӣ дар маҳаллаи хуфак ва ҳинчунин дигар толори варзишӣ дар маҳаллаи табобатхона ба истифода дода мешаванд ва ҳинчунин дигар маҷмӯъаҳои варзишӣ ки бевосита бо худи яъне иштироки пешвои муаззами миллат мавриди истифода қарор дода шуд. имрӯзҳо зиёди ҷавонони шаҳри хоруғ ва вилояти мухтори кӯҳистони бадахшон амарӯза дар он ҷо ба машқу тамрин машғул ҳастанд. бояд гуфт ки варзишгарони ҷавони шаҳри хоруғ чӣ тими волейболбозону муштзанон, гӯштингирон, дузёдочиён, шоҳмотбозон ва дигар намудҳои бозии варзиш борҳо дар бозиҳои сатҳи вилоят ва ҷумҳурӣ ҳатто берун аз он низ сазовори ҷойҳои арзанда гардиданд. бешак варзишгарони ҷавони шаҳри хоруғ дар баробари дигар варзишгарони ҷумҳурӣ парчамбардори ин миллати варзишдӯсту қаҳрамонофар ҳастанд. ورزش برای نسل نورس جوان همچون یک مکتب مهم جهانفهمی و جهانبینی از قبیل دوستی و برادری، صلح و آزادی و احترام به خلق و ملت‌های گوناگون میباشد. در کشور ما هم باشد ورزش نیز روز از روز ترقی کرده ایستاده است و دلاوران تاجیک در مسابقه‌های بزرگ جهانی اشتراک کرده پرچم تاجیکستان صاحب استقلال خود را بلند برداشتند. کشور امیرشاهیف مدیر بخش کار با جوانان و ورزش شهر خاروغ گفت که نسل جوان و نورس شهر خاروغ در هر یک نفس خیش مهر و صداقت بی‌پایان نسبت به وطن را دارند و جواباً به همه غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان، جواباً به شرایط‌های ارزنده برای تعلیم و ترمیم بر آن عزم دارند که همیشه در دعوت‌های جوانان به صف قوه‌های مسلح جمهوری تاجیکستان یکمین شده نقشه دعوت را 100% در یک روز به اجرا رسانند. این غمخوری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان است که یعنی در دعوت‌های تیرماوی و بهاری یعنی 6 دعوتی که می‌شود نخستین شده جوانان شهر خاروغ و ولایت مختار کوهستان بدخشان به صف قوای مسلح جمهوری تاجیکستان سفربر می‌گردند. این از آن شهادت می‌دهد که جوانان ولایت مختار کوهستان بدخشان وطن دوست هستند، در نهاد خود مهر وطن را پرورش کرده ایستادند و در آینده نیز ما کوشش می‌کنیم که این استافت را از دست نمی‌دهیم. از نام همه والدان وعده می‌دهیم که ورزشگران کسبی نسل جوان را و دوست داشتن ورزش و حیات سالم، دوست داشتن وطن و خدمت صادقانه به آن هدایت نموده نسل امیدبخش و آینده‌ساز را تربیت می‌نماییم. امروز شهر خاروغ سیمای ادامه دارد. ده‌ها شاهکاری‌ها به افتخار 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان که جشن ارجمند و با سعادت مایه افتخار و بالید خاطری خرد و بزرگ وطن شهادت از شهامت ملت می باشد، در اینجا مورد بهره برداری مردم قرار یافته ایستادند. نقشه چاره‌بینی‌های بخشیده به تنتنه‌های جشن در عمل تطبیق گردیده که هم به سیمای خاروغ و هم بر روحیه ساکنان آن تاثیر خوبی دارد. ба маълумоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон 2 рӯз боз дар мамлакат ягон ҳолати гирифторшавии аҳолӣ ба коронавирус ба қайд гирифта нашудааст. ҳамчунин ин вазорат гузориш медиҳад ки то имрӯз дар ҷумҳурӣ бештар аз 2 миллиону 167 ҳазор нафар ҳаддиақал вояи якуми ваксинаи зидди ин вирусро қабул карданд ки қариб 37% гурӯҳи мақсаднокро ташкил медиҳад. ваксинакунонии аҳолӣ дар саросари мамлакат идома дорад. гузориши ҳамкорони мо аз шаҳри конибодоми вилояти суғд аз ҷараёни ваксинакунонии аҳолӣ омода шудааст. аз моҳи июни соли ҷорӣ дар шаҳри конибодом ваксинагузаронии аҳолӣ идома дорад. даври дуюми қабули ваксина ё худ реваксинатсия аз ҷониби кормандони соҳаҳои тандурустӣ, маориф ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар марҳилаи ниҳоӣ қарор дорад. тавре ки иттилоъ гирифтем, баробари зиёд шудани шумории бо ваксинаҳои зидди бемории сироятии COVID-19 эмшудагон, теъдоди гирифторшудагон ба ин беморӣ рӯз аз рӯз коҳиш меёбад. мо итминони боварӣ комил дорам ки дар вақти ба пуррагӣ ба итмом расонидани дар байни худи соҳаи тандурустӣ мо метавонем худи кормандони соҳаро аз ин беморӣ эмин нигоҳ дорем. нисбати аҳолӣ гӯем, агар худи мақсади мо зиёда аз 70% бардоштани фоизи фарогирии имкунӣ, баъди он мо метавонем ба пуррагӣ гӯем ки мо аз ин беморӣ метавонем раҳоӣ ёбем. баъзе таҳлилон нишон медиҳад ки дар он минтақаое ки дар он минтақа дар ҷамоатҳое ки сатҳи фоизнокии фарогирии имкунӣ боло аст, дар даҳуми 2 ҳафтаи охир
пайдошавии ҳолатҳои аввали маротибаи ин беморӣ коҳиш ёфта истодааст ва ин исбот мекунад ки имкони яке аз роҳҳои асосии пешгирии ин беморӣ мебошад. бино ба иттилои масъулини соҳа дар ҳудуди шаҳр ва ҷамоати деҳоти конибодом наздик 33 000 нафар аҳолӣ бо ваксинаҳои зидди бемории коронавируси COVID-19 им гузаронда шуда. шумории такроран бо ваксинаҳои AstraZeneca, Covivac ва Moderna имшудагон зиёда аз 15 000 нафар мебошад ва ин нишондиҳанда рӯз аз рӯз меафзояд. имрӯзҳо баҳри иҷроиши фармону супоришҳо дастурҳои президенти кишварамон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон инчунин иҷроиши фармоишҳои вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон ваксинатсия бар зидди бемории коронавируси нави COVID-19 идома ёфта истодааст. дар шаҳри Конибодом ваксинатсия бар зидди ин беморӣ аз 17 июни соли ҷорӣ оғоз ёфт ки дар марҳилаи аввал табибон, кормандони маориф ва кормандони ҳифзи ҳуқуқ ҷалб карда шуд ва онҳо ваксинатсия гирифтанд ва дар марҳилаи дуюм бошад аҳолӣ ваксинатсия гирифта истодааст. Реваксинатсия бошад имрӯзҳо аллакай тамоми кормандони соҳаи тиб ба ғайр аз ҳомиладорон ва шахсоне ки зидди нишондод доранд ҳамаи онҳо ба реваксинатсия фаро гирифта, ҳамаи онҳо реваксинатсия гирифта шуданд. дар дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти суғд имгузаронии аҳолӣ идома дошта аз ҷониби кормандони соҳаи тандурустии вилоят барои самарабахшу саривақтӣ фаро гирифтани аҳолӣ ба маъраки имгузаронӣ тадбирҳои назаррас рӯи даст гирифта шуданд. дар як вақт базаи моддиву техникии муассисаҳои тандурустии мамлакат низ тақвият дода мешавад. бунёду мавриди истифодаи умум қарор додани муассисаҳои нави тандурустӣ ки аксаран бо муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ ҷиҳозонида шуданд, аз иқдомҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад ки дар 30 солаи сипарӣ шуда ҷиҳати рушди ин соҳа рӯи даст гирифта шудааст. гузориши навбатии ҳамкорони мо дар ин мавзӯъ аз минтақаи бохтари вилояти Хатлон омода шудааст. истиқлолияти давлатӣ на танҳо дар рушди босуботи муассисаҳои тандурустии давлатӣ заминаи боэътимод гузошт, балки бо ташаббусу дастгирӣ ва ҳидоятҳои созандаи роҳбарияти олии мамлакат бо даъвати соҳибкорони ватанӣ барои сомон додани корҳои ободонӣ маҳз дар самти тандурустӣ низ самараи дилхоҳе ҳосил гардид. алалхусус дар ҳамин шабу рӯз ки сокинон барои пешгирӣ ва ташхису табобат ба мутахассисони касбӣ ва дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ бештар ниёзманд мебошанд. ҳамин як аппарат қатъи ҳам одамои калонсола ҳам кӯдакои хурдсола дида метонем. нейросонография мегзаронанд, кисташа шумо дида метонем гуфта бисёр муроҷиат мекунад. инҷада кистара аниқ нишон метиҳад, васеъшавии медачаҳои паҳлӯира аниқ нишон метиҳад. агар кӯдакча вақти таваллуда осиб дидагӣ бошад мағзи сар, кӯдак ҳамин хел тез шайтонламиш кардан мегирад. айрӯи чӣ мо намедонем, айрӯи чӣ хел табобат кунанд, ҳамин духтур барои муроҷиат мекунад. инҷа баъди ҳамин хунпечиши майнаи сар кӯдако да калсификат гуфтани ё петрификат гуфтани як чӣ мемонад пеши рагҳои хунгарди мағзи сарда. анамиёро аниқ мо нишон дода метонем. маҷмӯаи тиббӣ ва хизматрасонии Суман дар шаҳри Бохтар қиёс ба дигар муассисаҳои ташхисию табобатие ки ба шарофати даврони соҳибистиқлолӣ бунёд гардидаву ба мардум хизматрасонӣ доранд, бо доштани ҷадидтарин технологияи томографии компютерӣ, рентгени рақамии насли нав, ультрасадо, сабти барқи дил, озмоишгоҳ ва мутахассисони касбии оид ба табобати бемориҳои сутунмурра фарқкунанда мебошад. чанд моҳ пеш мо дар ҳамин маҷмӯаи ташхисгоҳи Суман рентген рақамӣ овардем, сифравои рентген овардем, барои халқ айни ҳол хизмат карда истодааст. як рӯз то 20-25 нафарро дида метавонем. бисёртар аз минтақаи ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, боз аз ноҳияи Дӯстӣ, ноҳияи Кушониён, аз ҳама гирду атроф вилояти Хатлон, аз Кӯлоб, аз шаҳри Кӯлоб, аз ҳама ҷо меям. ӯзӣ кардам, ӯзиёшон наст. Вай рентгени нағзам дорад, ин маҷмӯаи тиббии Суман. мо шод аз он ҳастем ки мақсад дар кишвари худамон дар ҳамин шаҳри Бохтар ҳамин хел чизиё ҳастанд, ана таҷҳизотҳои нав ҳастанд. ба дигар шаҳру ноҳияҳо нарафта мо дар ин ҷо
مقصد مشکلات خود را حل میکنیم. با تأسیس یافتن این مجموعه تشخیصی و طبابتی 11 نفر متخصصان بلندپایه محلی صاحب جای کاری مناسب گردیده تلاش بران دارند که تشویش و سرگردانی های مردم را کمتر نمایند. زیرا قبلا برای معاینه نمودن اکثر بیماری ها ساکنان مجبور بودند که با صرف مبلغ های زیاد در چندین مؤسسه های دیگر شهر و ناحیه های دوردست جمهوری را بکوبند. بیماری وزمین‌تر میشید، مجبور میشید میخواستید میرفتید دوشنبه حاضر شکرانه اینا می ولایت خدمت داشتیدگی اینا آمدیم خودمو گرسان توموگراف کردن با جایی که مقصد مصلحت جن پیش از کلام دکتر ایروی هم تشخیص دادگیشون میریم خدا خواست کارمون بود میشه. مأموریت مجموعه طبی و خدمترسانی سومن تصمیم دارند که با نظرداشت رشد تکنولوژی و پیشرفت علم در ساحه تندرستی کشور فعالیت خود را باز هم فراختر نموده دیگر دستگاه‌های نوترین ساحه را وارد و نصب نمایند. тоҷикистон барои санъатикунонии иқтисодиёт саъй меварзад. тасмими бунёду барқарорсозии корхонаҳои санъатӣ дар маҳалҳо аз иқдомҳоест ки дар марҳилаи аввали ин ҳадафи стратегия рӯи даст гирифта шудааст. дар вилояти суғ низ истифодаи зарфиятҳои мавҷудаи санъатӣ ба таври матлуб ба роҳ монда шудааст. ин партовгоҳи шаҳр аст. аз халтаҳои полиэтиленӣ дар атрофи он паҳн шуда партовгоҳ будани ин ҷо аз дур маълум мешавад. халтаҳои полиэтиленӣ аз сабаби сабук ва бисёр будан бо воситаи шамол то ба маҳаллаҳои аҳолинишини наздик паҳн шудаанд. аз коғази дусеқабата ва ширеш халтаҳои коғазӣ сохтан душвор нест. ширкати сафӣ ба истеҳсоли халтаҳои коғазӣ ва матоӣ машғул аст. дар ин сех танҳо заноне ки дар зиндагӣ ба душвориҳои зиёд дучор шуданд кор мекунанд. лоиҳаи оянди бепластика беш аз 70 000 дона халтаҳои коғазиро барои ройгон ба шаҳрвандони шаҳрҳои хуҷанду истаравшан ва ноҳи бобоҷон ғафуров дастрас кардан омодагӣ мебинад. фонди глобалии экологӣ дар дораи ин лоиҳа пешбурда истодааст. ин сумкаҳои халтагин аз матои пахтагин ва ҳамчунин сумкаҳое ки аз коғаз яъне ки крафт коғаз сохта мешавад истеҳсол карда истодаем. ин маҳсулотҳо мо ният дорем ки уже аз моҳи сентябр дар мағозаҳои шаҳромон ҳам дар хуҷанд ва ҳам дар бобоҷон гафурову истаравшан азбаски лоиҳаи мо дар ин районҳо пешбурда истодааст дар мағозаҳои ҳамин районҳо мебарояд. чаро бояд истифодаи халтаҳои коғазиро ҷорӣ намуд? дар навбати аввал он имконияти беҳтарин барои ивази халтаҳои полиэтиленӣ мебошад. вазъи экологии имрӯза на он қадар хуб аст. аз ин ҷост ки ҳифзи муҳити зист кори на танҳо мақомоти дахлдор балки вазифаи ҳар як шаҳрванд низ ҳаст. барои пурра нобуд шудани зарфҳои пластикӣ 400 сол лозим аст. лоиҳаи оянди бепластика ки барои иваз кардани истифодаи халтаҳои полиэтиленӣ ба халтаҳои коғазӣ истифодаашон доимӣ дар калонтарин марказҳои савдои шаҳри хуҷанду истаравшан ва ноҳии бобоҷон ғафуров пешбинӣ шудааст саривақтӣ мебошад. дар истеҳсоли халтаҳои коғазӣ коргарон аз оилаҳои камбизоат ҷалб карда мешаванд. ҳамин тариқ ҳангоми харидории халтаҳои коғазӣ ва матоии истифодаашон бисёркарата муштариёни марказҳои савдо на фақат дар ҳифзи муҳити зист балки барои дастгирии ашхоси ниёзманд низ саҳми арзанду хоҳанд гузошт. дар тоҷикистон барои пурра истифодаи маҳсулоти полиэтиленро манъ кардан корбарӣ идома дорад. кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати зина ба зина манъ кардани истифодаи зарфҳои пластикӣ дархост пешниҳод намудааст. яке аз қадамҳои аввалини дар ин самт гузошта шуда ба роҳ мондани коркарди партовҳо мебошад. чанде пеш ҳукумати ҷумҳурӣ истифодаи зарфҳои полиэтилении истифодаашон яккаратаро дар шаҳрҳо ва нуқтаҳои хӯроки умум манъ карда буд. ин талаботро ба истеҳсоли маҳсулоти пластикӣ кам ва миқдори онро дар партов коҳиш медиҳад. мақсади асосии ислоҳоти мазкур нигаҳдории ҳолати экологии муҳити атроф ва пешгирии ифлосшавии он бо зарфҳои полиэтиленӣ мебошад. ҳар як нақш ба зудӣ қисме аз расмро тасвир хоҳад кард. гурӯҳи бонувони ин лоиҳа нозикиҳои ҳунари гулдозиро меомӯзанд. расми гулу себу анор дар ояндаи наздик халтаҳои аз матоъ истеҳсолшударо зеб хоҳанд дод.
кишоварзони шаҳри ҳисор ба ҷамъоварии ҳосили ангур оғоз карданд. Ба иттилои ҳамкорони мо, боду ҳавои имсола ба ҳосили баланди ин зироат мусоидат будааст. Аз ин рӯ имсол дар тогзорҳои шаҳри ҳисор ҳосили фаровони ангур пухта расидааст. Хуршед Ҳалимов аз ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри ҳисор гузориш медиҳад. бо мақсади рушди соҳаи боғдорӣ таи солҳои охир дар мамлакат як қатор барномаҳои давлатӣ оид ба рушди соҳа роҳандозӣ гашта, бунёди майдони боғу тогзор ба маротиб зиёд мегардад ва нишондиҳандаҳои содиротии меваҷот низ сол то сол боло меравад. хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри ҳисор низ дар бунёду боғу тогзори намунавӣ ва дорои ҳосили баланд саҳми арзанда доранд. ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Рустамҷон аз зумраи хоҷагиҳое мебошад, ки ба парвариши намудҳои гуногуни ангур машғул аст. ҷамъияти мо дорои 2517 гектар замин мебошад. аз ин 560 гектар аз заминҳои боғу тогзорҳо мебошанд, ки аз ҳамин 560 гектар заминҳои боғу тогзорҳо 360 гектараш тогзор мебошад ва 300 гектар заминҳои тогзори ҳосилдеҳ буд, ки ин сол хай деҳқонои мо бисёр заҳмати бисёр кашиданд. мутаассифона аз таъсири офати табиие, ки дар моҳи апрели баҳори соли ҷорӣ шуда гузашт. ба ҳар ҳол деҳқон омед нагашт. пайваста бо кӯшиш карданд деҳқонон коркарди кимиёвӣ, коркарди бехини ҳолҳоро сари вақт анҷом дода. боғҳои бунёднамудаи ҷамъияти дорои маҳсулоташ маҳдуди Рустамҷон, ки асосан аз ангурҳои сурхи кӯҳӣ иборат аст, маҳсулоти истеҳсолнамудаи ин деҳқонони соҳибтаҷриба харидорони худро пайдо намуда дар баробари бозори дохилӣ ба хориҷи кишвар низ содирот мегардад. мана меҳнат кардем, анама ангурро пухтем, расондем. ҳозир интизори харидорҳо ҳастем, ки биан мана тем мо ҳар соли мана ҳамин меҳнат мекунем, ангури хуб тайёр мекунем. ҳарчо мана содирот Россияда содирот мешавад, Афғонистонда содирот мешавад. бо мани бозорҳои худомонда мебарем, мефурӯшем. одамо мебиан мегиранд, мебаранд, мана тарафи ғарб мебаранд, тарафи Кулоб мебаранд, тарафи Ленобод мебаранд. боғу токпарварони хоҷагиҳои деҳқонии ҳудуди ҷамоати деҳоти Алмосии шаҳри ҳисор дар бобати бунёди боғу тогзори намунавӣ таҷрибаи кофӣ доранд. манзараи майдонҳои парвариши боғу тогзор бозгӯи он аст, ки аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонӣ ба кори худ дилгарм ҳастанд ва ҳадафи аслиашон баланд бардоштани иқтисодиёти корхона ва сам гузоштан дар таъмини амнияти озуқавории кишвар мебошад. гузориши Хуршед Ҳалимов, Соҳибнур Абдурасулов аз шаҳри ҳисор барои барномаи иттилоотии Навид. кишоварзони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ бо назардошти обу ҳавои мувофиқ ҳамасола дар қисмати беши заминҳои корами обӣ навъҳои гуногуни пунбадона кишт намуда, аз он ҳосили дилхоҳ ба даст меоранд. ин мавсим низ баъди марҳилаҳои гуногуни парвариши хоҷагидорон ба ҷамъоварии ҳосили пахтазор шурӯъ намуданд. аввалин маҳсули дасти хешро ба корхонаҳои коркард ворид намуданд. ҳамкорони мо Хуршеди Абдуалим ва Зайниддин Ҳоҷиев дар ин бора иттилои бештар доранд. хоҷагидорони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ имсол дар майдони беш аз 8000 гектар замини корами обӣ навъҳои гуногуни пунбадонаро кишт намуда буданд, ки дар оғози мавсими ҷамъоварӣ ба ғунучини аввалин ҳосили дилхоҳи он шурӯъ намуданд. кишоварзони ноҳия маъракаи ҷамъоварии ҳосили пахтазорро вусъат бахшида, ҳамзамон баҳри сари вақт қабул ва барои коркард ашёи хоми тиллои сафедро ба корхонаҳои пахтатозакунӣ ворид менамоянд. кишоварзони ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ соли ҷорӣ тибқи дурнамо дар майдони 8100 гектар кишки пунбадона гузаронданд, ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 26 гектар зиёд киш намудем, ки ин аз ҳисоби заминҳои ба гарчи кишоварзӣ дароварда шуда ва аз намуди дигар зироатҳо. ва мо гуфта намояд, ки соли ҷорӣ мувофиқи дурнамо мо бояд аз ҳар як гектар ҳисоби миёна 22-16 центнери ҳосил биёнем ва дар маҷмӯъ 18300 тоннара ташкил мекунад. барзгарони ноҳия нахустин ҳосили ҷамъоварӣ гардидаро тавассути қаторҳои мошини пурбор таҳти унвони корвони сурх вориди корхонаи пахтатозакунии ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сафедаи роҳи Абрешим намуданд. корхонаи мазкур дар як сол имкон дорад, ки то 15000 тонна пахтаро коркард намояд. ҳоло дар ин ҷо 45 нафар сокинони маҳаллӣ дар ду баст фаъолият дошта бо хӯроки гарм ва маоши муносиб таъмин мебошанд. аҳли заҳмат ин шабу рӯз хеле ҳам сертараддуд ҳастанд, зеро ҳоло
мавсими кор аст. аз ин лиҳоз хоҷагидорону тоҷирон ҳар лаҳзаро ғанимат дониста барои ба даст овардани подоши меҳнати давоми сол кашидаашон талош намуда истодаанд. мавсими асос нав сар шуд, ҳар зиёда 25 сум дохил шуда. амрӯз мо 8 сум дар болои тарозу ҳамин пула бо чизо чика доштем. хоҷагаро на полшо пардохт кардем. нисбати соли гузашта қариб баробар нарх зиёд шуд. порсол ҳамин шабрӯза 4.5 сум фарқ. имсол 8 сум шуд. масъулини корхонаи истеҳсолии амири дили ноҳия низ назорати иҷрои саривақтии таъмини дурнамои истеҳсолро мувофиқи матлаб ба роҳ мондаанд. ба гуфти маъмурияти коргоҳ вориди пахта аз ҷониби хоҷагиҳои деҳқонӣ нисбат ба ҳарсола бештар мушоҳида мегардад ки ин аз фаровонҳосилии заминҳои кишт шаҳодат медиҳад. нисбат ба соли гузашта имсол беҳтар аст. хубтар пахта бисёртар ворид шудааст. озе ки кор навсаршудагӣ чиниш навсаршудагӣ то 25 то 30 тонн дар як рӯз мебияд. дар корхонаи худ ҳар сол зиёда аз 60 нафар мардуми ноҳияра ба кори мавсимӣ таъмин мекунем. ба хотири сари вақт анҷом додани корҳои агротехникӣ бахусус ба корхонаи коркат расонидани дастранҷи пахтакорон айни замон дар ноҳия 290 адад техникаҳои гуногун тамғаи боркаш мавриди истифода мебошанд ки дар рӯзи аввали қабули пахта аксарияти онҳо ба кор шурӯъ намуданд. имрӯз дар 86 адад ядакҳои трактори пахтаро шумо шоҳиди он гардед бо пурраги хоҷагоҳи деҳқонӣ оварда пахтаашон супориданд. оиди кашондани пахта ва баровардани пахта аз сари заминҳо дар ноҳия ягон мушкили техника нест. имрӯз ҳама мо омодае ки пахтаро сари вақт ба пунктҳои қабули пахта супорем. дар ин рӯз зимни суҳбату вохӯрӣ роҳбарияти ноҳия бо хоҷагидорон иброз доштанд ки ҷамъоварии ҳосили пахтаро ҳарчи бештар бояд ба итмом расонид ва дар корхонаҳои пахтатозакунии дохили ноҳия коркарди он ба манфиати кор мебошад. баҳри ҳавасмандӣ ва самарабахшии кор роҳбарияти ноҳия ва роҳбари ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сафедаи роҳи абрешим Сайфулло Шамсиддинов ба механизаторон ва пешсафони истеҳсолот сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим намуданд. гузориши Хуршеди Абдуалим, Зайниддин Ҳуҷиев барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. хабарҳо аз хориҷи мамлакат. ба шаҳри Шанхай ҷумҳурии мардуми